салом ва бозам салом дӯстдорон ва ҳаводорони Барсаи бузург ва мо агар касе аз шумо ҳаводори Барселона ҳам набошед, пас андаке тоқат кунед. Хоҳед донист ки Барселона дар ин трансфер чӣ корҳоеро анҷом мекунад. Муҳим аз ҳама Ла Лига ба Месси иҷоза додааст то дар ин мавсим дар Барса бозӣ кунад ва албатта боз чанд хабари дигар оид ба ГРИЗМАНН ва Брейтвейт. Воқеан ҳам агар миқдори пулҳои Брейтвейтро донистан хоҳед, пас бо мо бошед. Омодаед? Рафтем! вақте пеш аз оғози евро оиди фаворитои мусобиқа гап мезадем, ҳеҷ кас тасаввур намекард ки Италия то финал роҳ меёбад. Аммо пас аз ҳунарнамои Адзури дар марҳилаи гурӯҳӣ ҳама боварӣ ҳосил карданд ки ин даста ҳама имкониятҳоро дорад то чемпион шавад. Ҳамин тавр ҳам шуд ва Италия ба финал баромад. Рақиби ё мунтахаби Англия бошад ки шояд шумо бовар накунед, аммо аввалин бор дар таърих ба ин финали евро баромад. Чемпионати Аврупо имсол чунон нофаҳмо аст ки пешгӯӣ кардани ғолиб ғайриимкон мебошад. Танҳо нисбати Италия ҳама интизорҳо амалӣ гаштанд. Бинобар ин дар финал ҳам ман ва ғалабаи шогирдони Манчини бештар боварӣ дорам. Ва ғалабаи Италия ва умуман баъд дигар натиҷаҳои эҳтимолии ин бозӣ дар 1x коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Бинобар ин барои шавқовартар кардани тамошои бозӣ метавонед аз хизматрасониҳои онҳо истифода кунед. Агар то ҳол регистратсия накарда бошеду мехоҳед ин корро кунед, пас дар ҷои промокод калимаи барсатиҷиро нависеду дар аввалин пардохт то 1140 сомонӣ бонус ба даст доред. Ссылкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Ахиран Ла Лига ба Месси иҷозаи бозӣ дод. Ҳамагӣ 2 рӯз пеш президенти Ла Лига Хавиер Тебас арз дошт ки барои ба Месси ҳамчун гирандаи гаронтарин маош иҷозати бозӣ додан бояд Барселона чанд бозингари худро фурӯшад то сарбории буҷавӣ сабук шавад. Месси ба хотири Копа Америка тамоми корҳои марбут ба идомаи шартномаи худро ба падари худ Хорхе Месси вогузор карда буд. Дар навбати худ ӯ ба Лапорта ҳамаи ҷузъиёти шартномаро матраҳ карда, акнун ба бачаи эркаи худ иҷозати бозиро дар ҳаёти Барса ба даст овард. Месси бошад ба мунтахаби Аргентина ҷоми Амрикоро ба даст овард. Чӣ ки мегӯянд туй болои туй. Шартномаи нав бошад рӯзҳои наздик эълон мешавад, аммо дар ҳамин ҳоле ки ҳамаи чиз ҳаллу фасл шуда, ҷонибҳо фақат омадани Мессиро интизоранд то болои шартнома имзо гузорад. ПСЖ ҳанӯзам умедвори он аст ки Мессиро метавонад барои гузаштан моил кунад. Шайхи араб ҳанӯзам бовар дорад ки Месси ба Париж меояд. Хести ки хоби. Орзуи Алхилайфи суруди ситораи Кароматуллоҳро мемонад ки мегӯяд: дигар аз мо нестӣ, ба худо бегонаӣ. Ильяш Мориба аз Барселона сахт малол шудааст. Гап сари ин ки Барселона ба Мориба пешниҳоди кардааст ки бар тибқи он Мориба пули камтар мегирад. Мориба аз ин пешниҳод комилан розӣ нест, зеро ба гуфти ӯ Барселона ба бархе аз бозингарони носазовор пешниҳоди хуб кардааст. Дар навбати худ Мориба майли аз Барселона рафтанро надорад, вале агар кор чунин ранг гирад, Мориба хони он аст ки бепул равад. Аз ҳама аломовараш ин аст ки Мориба чунин меҳисобад ки ӯро барои пардохти маоши баланди Месси мефурӯшанд. Хулас, бачаро хафа карданду худо оқибаташро ба хайр кунад. бо эҳтимоли зиёд Антуан ГРИЗМАНН ба Атлетико бармегардад. Эҳтимолияти баргашти ӯ ба Мадрид дар ҳоле имкон пайдо кард ки Барса Саулро хариданӣ шуд. Дар ин сурат варианти ивазшавии бозингарон пеш меояд ки ба ҳар дуи ҷониб қулай аст. Зеро Саул ҳам мехоҳад ки клуби худро иваз кунад ва ҳам Антуан бо омадани Агуеро мавқеи худро гум мекунад. Аммо дар ин ҷо ду мушкилӣ пеш меояд. Якум маоши баланди ГРИЗМАНН, дуюм шартномаи Саул ки то соли 2026 қурб дорад. Вале бозам Гриз барои баргардиш ба Атлетико розӣ аст ки маоши худро пас кунад. Дар навбати худ Атлетико ҳам омода аст ки шартномаи Саулро бозбинӣ кунад. Аммо барои ГРИЗМАНН ҳамчунин варианти гузариш ба Сити боқӣ мемонад. Шаҳриён бо рафтани Агуеро кӯшиш доранд Кейнро аз Тоттенхем ба даст оранд, аммо барои ӯ каму ғам не 150 миллион бояд пардохт кард. Барои ҳамин Гвардиола хостори овардани ГРИЗМАНН аст. Куман ҳам дар навбати худ гуфтааст ки бо рафтани ГРИЗМАНН сарбории буҷа сабук мешавад, зеро ГРИЗМАНН дар Барса хело пули калон мегирад. Барселона аз фурӯши Мартин Брейтвейт мехоҳад то 15 миллион евро ба даст биёрад. Аслан яке аз довталабони асосие ки мебоист Барсаро имсол тарк мекард, маҳз ҳамин бозингари даниягӣ буд. баъди баромади мувофақонаи мунтахаби Дания хоҳишмандони Мартин зиёд шудаанд. Хоҳишмандони Брейтвейт дар Ла Лига ва Англия пайдо шуданд, аммо фақат ин ҳама ҳанӯз дар сатҳи кампирхабаранд. Дар ҳамин маврид ногаҳон исми Мартин Брейтвейт дар қатори варзишгарони миллионер дар рӯйхати Форбс пайдо шуд ки талқаи баъзан асосудон кафид. Гуфта мешавад ки
бозингари даниягӣ дар Фаронса ва Испания бизнеси хуб дорад ки соли миллионҳо евро фоида меоранд. Айни замон сармояи ӯ 250 миллион евроро ташкил мекунад. Президенти Барселона Жоан Лапорта ба ӯ пешниҳоди ҳамкорӣ дар сохтори Барса бо гузоштани 200 миллион кардааст, аммо ба фикрам ин мардак ҳанӯз аз футбол рафтанӣ нест. Ростӣ мехостам гӯям ки дар солагӣ 250 миллион дошта бошӣ, боз чаро футбол бозӣ кунӣ, лекин боз Мессию, Роналду, Ибрагимович ба хотир омаданд. Барои имрӯз бас мо гуфтему, шумо шунидед ва интизорем ки андешаҳои худро нависед ва агар як лайкро дариғ надоред, нур болои нур. Ба ҳар сурат барои таваҷҷӯҳатон як олам сипос. Бо шумо буд Муҳаммад Гаюров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.